ассалому алайкум ҳамватанони азиз. чуноне ки шумо огоҳ ҳастед, миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия шартнома дар бораи ҳолатҳои душарвандӣ мавҷуд аст. ахиран дар робита ба изҳороти расмии роҳбари хадамоти федералии муҳоҷирати Федератсияи Россия оғои Константин Рамадановский дар робита ба он ки шаҳрвандони Федератсияи Россия ки шаҳрвандии кишварҳои дигарро доранд бояд ки то 4 октябри соли равон ба хадамоти федералии муҳоҷират дар ин бобат маълумот пешкаш намоянд. дар миёни шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки шаҳрвандии Русияро касб карданд ва имрӯз дар қаламрави ин кишвар зиндагӣ доранд, сару садоҳои зиёдеро ба миён овард. бо назардошти хоҳиши зиёди шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар асоси дастури сафири кишварамон дар Федератсияи Россия Имомиддин Сатторов, кормандони масъули сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дастгоҳи марказии хадамоти муҳоҷирати Федератсияи Россия дар тамос шуданд ва ба ин масъала рӯшанӣ андохтанд. тавре ки маълум шуд, ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон лозим меояд ки ба шӯъбаҳои пошта дар ҷойҳои иқомати доимашон дар Федератсияи Россия ё дар кадом шаҳре ки зиндагӣ доранд бояд дар наздиктарин фурсат муроҷиат кунанд ва дар робита ба доштани шаҳрвандии дигар кишвар, яъне ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон, маълумот тавассути пошта ба хадамоти федералии муҳоҷирати Федератсияи Россия ирсол намоянд. гузашта аз ин шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд метавонанд ки дар шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати федералии Федератсияи Россия дар ҷойҳои истиқомати доимаашон дар шаҳрҳо ва ноҳияҳое ки зиндагӣ кунанд ва зиндагӣ доранд метавонанд ба он ҷо муроҷиат кунанд ва дар робита ба ин маълумот пешниҳод кунанд. ин тартиботи ҷорӣ асосан ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дахл дорад ки шаҳрвандии Федератсияи Россияро доранд ва дар қаламрави Федератсияи Россия қайди доимӣ, яъне ки постоянная прописка доранд. онҳоро лозим меояд ки дар робита ба ҳамин ба хадамоти федералии муҳоҷират маълумот пешкаш намоянд. онҳое ки шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон доранд ва дар баробари ин шаҳрвандии Федератсияи Россияро гирифтанд, аммо қайди доимӣ дар Федератсияи Россия надоранд, барои онҳо ин чиз лозим нест. гузашта аз ин бояд гуфт ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон бояд нигарон набошанд. ягон мушкиле дар ин ҷо мавҷуд нест. фақат дар асоси тартиботи муайяншуда лозим меояд ки ба наздиктарин поштаи ҷои истиқоматашон раванд ва ҳамин варақаро пур намуда ба хадамоти федералии муҳоҷират ирсол намоянд, ё ин ки мустақиман ба шӯъбаҳои хадамоти муҳоҷирати ҷои истиқоматашон муроҷиат намоянд.